يما يما شقد حلو آخر الحب أوله والله لو بيدي بصار. ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. шукронаи худованд дар рӯи экране ки мебинед, ин занҳое ки дар курси ман иштирок карда аллакай соҳиби бизнес, соҳиби савдо шуданд, хостам барои шумоям ин хушхабара хабар диҳам духтаро. ва бар як-ду саволи муҳиме ки дар бораи азон бисёриҳо дар ватсап менависанд, хостам дар ин бора ҷавоб диҳам духтаро. бисёриҳо навистанд ки дар азон бояд аз пуштамо одам биёрим ранги феберлик гуфта. Не дӯстони азиз, инҷа ранги феберлик нест, инҷа тамоман дигар аст. Дар инҷо хеле ки дар влогҳои гузаштаи ман гуфта будам, мерид аз бозор, аз рынок ё ки аз производителҳо оптови бора мехаред, инҷава волош ба рознични мондан фоидаи худатона мефурӯшид. барои инҷава ман шуморо таклиф кардам, аз он ман ба ягон чӣ наметиҳад ё ки аз он намедонад ки ким аз пушти кӣ омад. аз он ба фақат он шахсоне ки савдо кардан мехоҳанд, борашон ҳаст, бор фурӯхтан мехоҳанд, аз он ба анамин хе одамо дар кор аст. кор бениҳоят барои занҳо қулай ҳаст. занҳои азиз, дар хона менишинед, мана чӣ хеле ки дар влог дидосед, ҳамин рӯзи ман оғоз шуд. мо хестим, бачаҳои мактаб гусел кардим, қатъи усмон хона мерӯбем, якбу хона мегундорем. хай ман орӯза усмона завтрак додам, баъд якбу хонаи мегундорам. ман ҳоли гундошта нашуда, усмон аз пушти ман бо игрушкаҳои тид мекунад. баъд монам мешинам, борома рӯи хона ва мехе яктабо тид мекунам, заказома принимат мекунам, проверка мекунам, упаковка мекунам. бо анамин бачадорое ки бачи майдаҳошон ҳаст, кляскава сор мекунед, бачатон ки қатъи буда метид, ягон ҷои мушкилис нест. дар ин ҷо даъват кардани ман шумора бисёри занҳо менависанд ки ҳамихе тарсидагӣ, ларзидагӣ, мегӯянд ки апаҷон инҷа ранги феберлик аст, мо ин мина ягон чи аз он хирдано мо дар кор ми ё ки аз пуштамо одам овардан дар кор ми гуфта. бисёр бисёр ин занҳо савол метиҳанд. Не духтарои азиз, дар ин ҷо шумо шарт нест, шумо дар ин ҷо дар азон ҳеҷ чӣ намехаред, фақат дар ин ҷо шумо мефурӯшед чизҳое ки меред аз бозор. худатон рафта натонед. духтаро ҳастанд шогирдҳои ман ки аз дур аз Москва зиндагӣ мекунанд, борои ваёя мо гиром мефисонем, ё ки шумо метавонед ба ягон наздики худатон амборотона муроҷиат кунед ки шумо гирон раванд, агар ҳамин садавот лублиноя надонед ё ки омада натонед. кор барои занҳо, барои қулай буданаш ман даъват мекунам. барои ман ягон шумоҳо кор мекунед, кор намекунед, фоидаш намерасад. лекин барои занҳое ки бисёр дар хона мешинану хаёлашон кор кунанд, ман просто ҳамин хе аз як рӯзғори худам, аз як коре ки худам мекунам, фақат барои шумоҳо мегӯям духтарон. ман амин рӯз бениҳоят хурсанд шудам. ҳозир ҳамин рӯзаи сабшени ки барои экран мондам, ин ҳамин духтарое ки уже панҷум ё чорум дарсанд. баъзе ҳастанд занҳое ки фаъол уже курса сар накарда, борошон таъин, чизи таъин мефурӯхтагиҳошон аллакай ва ё ҳамин рӯз мана панҷумин шидумин рӯз савдо баромданд. барои занҳо ин хеле қулай. чӣ хеле ки дидосед, на аз намозатон мемонед, на аз кори хонатон мемонед, на аз нигоҳбини бачатон мемонед. шукронаи худованд ки агар ки ҳаракат ки кунед, ба муроду мақсадатон мерасад. ман инҷо ҳозир борома 10 кара мондам, намозома хонда шуда, ҳозир усмон кати дода мебим, боз ҳар вақта кори хона, закази пагоҳанги сабрат мекунем, упаковка мекунем, ҳамаша тайёр мекунем. ҳозир аввал як дасткалата бораша полни сабират карда буда метиҳам, баъд дуюмаш бамерем, чунки ман кляска кати не ки ҳозир усмон ки дагавор кардим ки кляска ва ман фақат борама монда ҳай карда мерам гуфта. неки ман точ намедонам ки ҳозир усмон а фикраш мегардад. вақте ки берем ба промдим, мегӯяд ман кляскава мешинам, мегӯяд барои ҳамин ду бор рафта мебием. як бор
اینش داده میبیم، بعد اینش برفته داده میبیم. اگر ابوبکر و عبدالرحمن خواننده باشد اگر و خودشون بوده میتین вообще کاری منم نیست بوده باره دادم به складі азон به уже полный خودشون разбираться میکنن. اینجا من خیلی که گفتم دخترام برو آمدیم که عثمان все а فکرش گشت کلاسکه خالی کن گفتاز انا میخوای که در روزتان در خانه همتونی شنیدم روزتان میگذرد کمتر مهنت کده کمتر فکر کده درباره بیزنس همین ساحه و درآیدم هم در خانه نشسته هم کاری خانه هم فرزند نگاه کنی هم باز معاش پول کار کردن میتونی. دخترها خیلی که میگن زن با یک دست گوهره با یک دست دنیای میجنباند. برای همین آن شخصان که حرکت کردن منم همین روز علاقه صاحبی سودا شدن علاقه چند تاشون دوباره سیمی مراتبه هستن که برز کسب میکنن بارشون فروخته تمام کردن. در اینجا یگان جایی ترسش نیست، فقط نیتی پاک کنید حرکت کنید. اگر که خواهشی در از آن کار کردن از آن به سودا کردن نیت داشته باشید دختران حتما در روی اکرانی که میبینید نویسید. اینجا حاضرم در آمدم دویم پاکت میگیرم. اینجا شنده امروز که سالی کمتر فرامدگیم خیلی یک پاکت شد. حاضر بوده میتیم و پاپوتی مگزین و در آمده میبیم بوده میتیم. Манони, распаковка чек. Смогте в ромный магазин бадаромдин, кефир грифтин. Имраз ифторга насиб иншалло хурутоб мекуним. Мороженое. Кавуки, инжанда огурцы, помидор и кофе. Мук орд грифтин. ضياء منه القمر يستحي كل النساء تود أن تكون مثلك عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله